салом дӯстони азиз, иншолло хубен. Мо ҳам шукри худо созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзара тамошо кунед. умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. дастгириҳотона фаромӯш накунед. беҳтарини мадина чӣ карда будам? парерӯз буд эфир сар дода будам. чиай мақсад гуфтам соати 6 эфир мекунем. эфира гирон мекунам. остановка эфир мешавад. Чӣ мешавад? Ман халира намефаҳмам. халишит хулас нашидак чӣ карда эфир карда. баъд дига нависондем бо мада комментария закрепит кардам ки духтаро эфир карда нашидестай. ҳамаша шумо да фаҳмондум. бо баъзет хафаам шиден я дусета отписатсарам карден. духтаро хафа нашавен. аввалш ки аҳамият дода бошед. ман эфир намекунам. шавҳарам намемонам. хай пурсидумша майли гуфт ба я азоб. эфира мондем нашидак. бароям қадар хафа нашен. отписатсарам накунен. кадомит гап задан мехоҳен. мегӯем мо дар эфир гап задеста будем. номери ватсапи якдигартона гире гап задан гире. барое ки эфир нашидак. эфир мешидагар ман эфир мекардам. анам хе духтаро иҷада шавҳарам манам хали гӯшту пиёзака чӣ кардак. авқоте ки мекуна ҳам хали кардак. бо лаззатак шумо да навор кардам. духтаро иҷа мехоҳам ки ҳамаи комментария бохучоном да ҷавоб диҳам. мегӯй ки ҳамовор бохучоноем ҳам бошанд. менависанд ки шуд фатапӯшид намондак баъд дар ютуб мемонад хита реклама кунӣ. охи шум фатапӯшим намонд дар ютуб ман хидма нишон надодам ку. кай ки хидма нишон додам бохучонҷон. баъд бинавису хеле охи. баъд инами тида чӣ охи? инами тида чӣ ки мара фатапӯшӣ мондак мара дар ютуб мемона. инами тида чӣ? дар кор шава хидма нишон метавонам. тида фарқаш чиай? бахилӣ мекунӣ охи. мегӯй ки вақтиш дар шавҳари ман қатиш гашта боша нагирифта бошаш. фарқаш чӣ охи? бача сад кас қатӣ мегарда як каса мегира. гуфти ҳамун гапо ки хай насиб буда набуда нагирифта кадоме бошӣ набошӣ. духтарои хушрӯи ман мо омадем айнонхарӣ. барои анон рафтем. чӣ хеле одам барои чӣ медроя не ки чанд чиз мегира. ҷада мо чӣ гирифтем? нон гирифтем. манго гирифтем. духтаро дута манго гирифтем. сета нон. ман магазин надромада будам. шавҳарам гуфтш то қадр омад. сета нон. нонош духтаро беҳад хушрӯай. тандирияй меги нони тоҷикистона хӯрдестӣ. бениҳоят бамазай. лимон духтаро. ман медонем ки лимон хӯрам. ҳамаи чира ба лимон мехӯрам. лимон. ҷада ёсамин ждат дорой намира. ҷа ёсамин да гирифтай дадашира. дадай кай ки магазин будроя баъд вояд ки ягон чӣ бихара. гуфти худш ки апязинай. ина духтаро чизеш хӯрдани дора. иҷа якиш заколка. ман ёсамин беҳад ждат дора ёсамин ирада. иҷа духтаро чӣ гирифтем? арискола гирифтем. ҳама ҷода арискола чиай? да магазини белдача ҳоҷиён да арзонай. духтаро 105 рубл ина. дута арискола гирифтем духтаро. иҷа гӯшт гирифтем. иҷа гӯшти чӣ гирифтем? гӯшти говай мардак ё гӯспан? гов. гӯшти гов гирифтем духтаро. пиқа доштем бо камтарак гирифтем духтаро. ҷада боша сосиска канадский гирифтем. агар аҳамият дода бошем духтаро мо сосиска колбаса намехӯрем тамоман. 7-8 моҳ шидагиай. лекин амихалира ёсамин қатъи дадаш мехӯранд. ман намехӯрам. неки ина канадский. чакка гирифтем.
фақат ҳамин чакара савол метен ки ки ҷо мегирем. Мо ҳам да Москваем бигирем. Духтаро чакара ай магазини анаму бели дача. Чанд бор ам магазина реклама бекул кардем дидена. На майдаш. Чанд май? Мумкин ай? Ой, тари мумкин ай дона несте. Чивай хирашид? Майдаш 70 чанд рубл ай духтаро? 78 рубл ай? Майдаш ам қай майда нест ай нормальни ай. Ана иш боша талонош 146 рубл. Хали фокус чи хали шид. Талонош калон тарай бо. Чизи шид ки торик шид, короче. Иҷа духтаро чӣ гирифтем? Наход гирифтем. Ми қадар наход 231 рублак шидагиай. Представить кунед? Ми қадар наход. Находи калони хушрӯай. Хеле ай чем ашам пашам мара ми гӯшт ҳам хали наход пахад аям уҷа мефурам бихарам. Райҳону чӣ? Ай ҳама да чизи қимат да Москва зеленае. Ма зелена беҳа дӯст медорам. Ҳамаи авқотом да мефурам. Зелен боша. Зелен райҳону гашнич. Иҷа да хай чияй? Бринчка гирифтем. Духтарои хушрӯи ман иҷа номи рапари хушонаҷона мемонам. Да командаи мо старши директор шида кор мекунад. Беҳад чаққонакай. Хеле кора одди як мефаҳмона. Занаки зурайда барои қадар номероша мондам. Бинависоненша беҳтарин инсонай. Кора ба тамоми нозикиш мефаҳмона. Ёрдам мекуна. Одам мета. Будроен қатиш кор кунен. Пушаймон намешен. Да группаи мо кор мекунад духтаро. Чӣ хеле ки гуфтам беҳад чаққонаки ҳаст. Барои ҳамин қадр номероша мондам. Кора бо хушрӯ шумо да мефаҳмона. Будроен кор кунем. Пушаймон намешен духтаро. Касе ки кор карданам намехоҳад, агар ягон чиза кас карданӣ бошед, напайри хушонаҷон ба шумо рароӣ мекунад. Инам хали ароматизатора чаям хали бромадагиай. Хонада бӯи хушрӯ мебурад. Нигоҳ кунен чӣ хеле хушрӯай духтаро. Дар бараки дивантон мемонен. Аҷоиботай. Заказ кунен ҳози скидкаш дагиай. Умуман дар Фаберлик ҳамаи чиз скидкаш дагиай. Метонен ки заказ кунен барои хутона харидорӣ кунен. Касе ки ай канали ман мерава шумо да бо тӯҳфа роӣ мекунам қати заказ кардагиотон. Касе ки духи пуртужура дӯст медорад, ҳамаи шумо медонед ки духи пуртужур қиматай. Аҳози боша скидкаш дагиай. Бениҳоят арзон шдагиай. Успед кунен, заказ кунен. Ба нархи дастрас харидорӣ кунен. Ҳамаи чиз скидкаш дагиай духтаро. Дер накунен, неки ман боварӣ дорам ки кор дар шумо маъқул мешавад. Медроен ҳамроҳи мо дар командаи мо кор мекунен. Ҷа духтаро бринҷи килоаки гирифтай шавҳарам. Ай пачкакиша кардагием. Хош. Хайли қара гирифтай попробовать кунем. Бринҷ ҷада камтарак сабзӣ. Ҷа духтаро баъд помидору чи бодрингу ёсамиҷон резонди. Бодринги салони 1 кило. Салати сабзигӣ. Ана ира мепурсен духтаро бодринги салонира қати салати сабзигӣ ира пеш хонамон мегирем. Тоҷико мефурӯшанд хуҷандиё. Бениҳоят бамаззаи. Фақат аям во мегирем. Инам хали распаковка чек духтаро. Ин хали чизако гирифтем. Кстати ман мангора бениҳоят дӯст медорам. $3281 рубл штагиан наёш. Айо 500 рубл духтаро ёро айдгажа мегирем 500 рубл. Рӯза хариди мо намехали. Кадомитон гап дорем духтаро? Дар WhatsApp ман нависонем, номерои ман ҳастай. Зури гарени нависон гап мезанем. Ку ту чӣ да дилу чӣ дорӣ? Чӣ бахилӣ дорӣ да ман? Да комментария хали
маймунбозӣ накунен. Ман бисёрита медонам шумо киен, чиен. Барои ҳамин қадар гапто дар рӯи ман биен гап занен. Қагарениен. бовар кунем баъзан вақт ҳамин комментариҳоро мебинам, мегӯм тоба и одамота ман чӣ гандагӣ карда бошам. Охай ман ютубро омадам, ман хидмат нишон надодам киҷон. Ман ютубро омадам ному дилай чиай киҷо ман нишон надодам хидмат кун. Не ки агар нишонам битам баъд чӣ. Ман як зани шавҳар дорам, духтарча дорам. Ман на пӯшоки ҳуй мепӯшам, на сарам личай, на ягон кори бад мекунам. всего-лиш нами авқоткунимо навоинем халимона дар ютуб мепардозам. Ман рақс накардам, напардохтам ку киҷон. Нем хали шавҳарам боварам мекуна, шавҳарам мемонама. Нем хали видео мекунам, мепартом, бо дар кор шавҳарам мемонам, ман хидмат нишон метам. Дили шавҳар ман ёфтам, дили шавҳаротона биёвед қам бихӯрем. Касе метона ошаки ҷона шава, метонам ошум шава. Хай худованд ҳамин хушбахтитон куна ки дар хушбахтӣ як аз дигар бахилӣ накунена, як гапҳои гандаву як пастзанивам хали нанависонен. Шумо чизе менависонед, нависондан гирен. Ман бом мегӯм ки мо як оилаи обичнякем. Шавҳарам такси кор мекуна, ман худам хонашинам. Мо ягон оилаи бой нестем. Ман ягон бор хума дар видео нагуфтам ки мо боем, мо хел духтаро. хушбахтӣ аида зиёд намешавад. Хушбахтӣ ман шавҳармай, бойгарим шавҳармай, фарзандмай, духтармай, падар модармай, сурхуштоманмай. Барои ҳамин қадар боям ҳастам аи ҷиҳате ки одамо хучона бой мегиранд ку датаи комментария на хали менависонанд ку. Мо хали нестем, мо инами одами оддием. Форат тамошо кун. Канали ман барои одамои хубанд, барои одамое ки дӯсту медоранд, одамое ки да ман нафрат доранд. хоҳиш мекунам канали маро тамошо накунен. Чӣ накунен? Зиқ накунен хитона қад канали ман. комментария нанависонен, хитонда гуноҳ нагирен. барое ки дил ранҷондан най ҳама чизи безеб. духтарои хушрӯи ман иҷа ман навора ба охир мерасонам. аллои меҳрубон нигаҳбонтон боша. бахшиш ки саротона вайрон кардам. як ҷой бошен, сиҳат саломат бошен, ҳама вақт хушбахт бошен. ягон каса гапи ганда нанависонен, хафа накунен. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.